салому дуруд, ассалому алейкум ҳамватанони азиз, бародарону хӯрони муҷир. Аз ҳамаи шумо маъзарат мехоҳам, ки зарурiyom навор карда истодам, барое ки камтар вақт ёфтам. Масъалаи ҳамин регистратсияро ба шумо фаҳмонам буфта. Масъалаи регистратсия 1 сентябр дигаргунӣ дохил карда шуд. Бисёриҳо намедонанд муддатҳои ҳуҷҷатҳошон гузаштааст. Барои ҳамин тез навор карда мегузарам. ҳатман наворро то охир тамошо кунед ва гирифта ба мардум паҳн кунед, ки то ки ҳама аз ҳамин навор бохабар бошад. мо аз шумо пул намепурсем, фақат обуна шавед ва наворро гирифта паҳн кунед. ба телеграми мо Қонун РФ силкаашро дар навор мегузорам, обуна шавед ва дар он ҷо бисёр одамо ба саволҳои худ ҷавоб пайдо мекунанд, байни худ саволу ҷавоб дар бораи қонунгузориҳои Россия. агар ба шумо маълумотҳои ҳуқуқи пулӣ дар кор шуд, марҳамат ба WhatsApp мо нависед, ба телефон накунед беҳуда. рақамҳои WhatsApp мо 7901 635 4904 8901 635 4904. акнун дар бораи регистратсия. Масалан, шумо аз Тоҷикистон омадед, сер визитатона частни навистед ё учоба навистед ва мехоҳед ки через МФЦ регистратсия кунед. Намешад. шумо равон мекунед, 14 рӯз вақт доред баъди аз Тоҷикистон омадан, ҳамун 14 рӯз мегузараду ба шумо отказ меёд. барои чӣ? Барое ки қонун таҳти рақами 121 аз 23 майи 2025 ки аз тарафи президенти рӯз имзо шуда буд, 1 сентябри 2025 ба кор шурӯъ кард. ва акнун ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар учоба бошад ё частни бошад, дохили Россия мешавад, бояд ки дактилоскопический карта ва красная карта иностранного гражданина дошта бошад. акнун чӣ кор мекунем? Даромадем сарҳади Россияро, цел визита мо частни ё учоба, рост мерем ФМС территориальне, мегузарем отпечатки палец, мегузарем фотографирование, мегузарем ҳамаи анализҳо ва дар асоси ҳамон карточкаҳо қати соҳиби хона рафта коғази регистратсияро мекунем через МВД, через МФЦ не. одамое ки цел визитатон работа, вақте ки дохили Россия мешавед, агар шумо цел визита работа карда омадеду дактилоскопический карта карта иностранный гражданина надоред, шумоям сахара меред, дактилоскопический карта мегиред, красный карта мегиреду худатона через амина регистрация мекунед. яъне ки принимающая сторона дига соҳибхона не, ММЦ Сахарова, ҷои фактически место вашего проживания, ҷои хобатон, яъне ки вагон бошад ва хона бошад, куҷое набошад, адреси ки шумо зиндагӣ мекунед. агар дар ҳамон адрес шумо 3 рӯз пайдо нашавед, шуморо метавонанд ки ба реестр контролируемых лиц дохил кунанд. барои ҳамин огоҳ бошед. агар шумо цел визитатон работа омадеду уже шумо 1 сол пеш ё 2 сол пеш ҳамун карта иностранный гражданина гирифтагӣ, Сахарова рафтан шарт не. худатонро ба қайд мемонед, через ҳамун QR-коди красни карта сканировать мекунед, даниҳотон ҳамаш мебурад. баъд рафта ба ҳамун амина кати патент меспоред. дигар одамое ки патент доранд, коғази регистратсия намекунанд. розигии ягон соҳибхона дар кор нест. коғази регистратсия мекунад фақат одамое ки цел визиташ частни ё учоба. одамое ки ҳозир патент дореду, регистратсиятон баъди 1 сентябр тамом шуд ё тамом мешад, 1 моҳ пас бошад, 2 моҳ пас бошад, дар Москва ё Московский област қарор доред ё дар Ленинградский област, ба шумо баъди тамом шудани регистратсиятон 30 рӯзи дига вақт дода мешад. 30 рӯз дига, 30 рӯзатон ин 1 моҳ ки шумо аминаро скачат карда ҷои худро ба МВД рус муайян кунед. барои ҳамин агар ҳозир регистратсиятон просрочный бошад, мисол 4 рӯз 5 рӯз гузаштагӣ, ягон милисҳо қапида гап зананд, гӯед ки мувофиқи закон, мувофиқи қонуни статьяи 5 қонуни 121 ман метавонам ки 30 рӯз пас регистратсияи худро қонунӣ гардонам, яъне ки худро ба қайд монам через амина. шахсоне ки патент доред, патенти Москва, метавонед ки дар Московский област кор кунед, патенти Московский област катед ба Москва, патенти Ленинград катед Ленинградский област ё худи Ленинград, ё патенти Ленинградский области дар худи Ленинград, Санкт-Петербург, яъне метавонед ки кор кунед бе ягон хел мушкилӣ. ин қонунам инам дида шудагӣ. вақташ чӣ хел буд? 18 мезадан бурда незаконни трудовой деятельность метавонанд ки депортация кунанд ки шумо ба патенти Московский област дар Москва кор кунед ё ки ба патенти Москва дар Московский област. ҳамин чизҳо ҳамаш ҳозир якта шуд. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. одамое ки РВП доред, ВНЖ доред, ба шумоям дар кор нест амина. ва одамое ки дар дигар регионаам қарор доред, шумо аминане бо ҳамон ба тарзи пештара регистратсияро карда зиндагии худро пеш бурдан мегиред.